ассалому алайкум, бо шумо ман Карим ва Нигина. Имрӯз дар бораи Faberlic Drive каме маълумот медиҳам. Медароем ба ссилкаи Faberlic Drive ман метавонем скопировать карда дар браузер дароем ёки аз ҳамин Telegram кушода прямо ба ссилкааш гузашта ва даромада метавонем. Ана саҳифаи ворид шуданаш аст. вайте ки зер кардем, ҳар кас регистратсиони номери худаша дохил мекунад. Ман аз худама дохил карда вайте мекунам. Мана ин аллакай саҳифаи мана, профили ман, расмам ҳаст. Расмама мондам, Нигина гуфта навистам Каримова ва албатта дар инҷа сохранить мекунем. Дар поён мо боз аккаунти барои Telegram ва ВК дорем ки дар инҷо пайваст кунем. Барои ин ҳам ба мо драйв медиҳад. Драйв ҷаст ин як очко аст. Я не употребляю алкоголам зер кардем, то што ман наменӯшам ва сигор намекашам. Дар поён бо маълумотҳои дар бораи худамон ҳаст. Агар ки история зачисления ба даромадам ва инҷа нишон медиҳад ки ман 129 драйв дорам барои балҳоям, 10 драйв барои ки ман сурат мондам, 30 драйв барои ВК, 50 барои Telegram ва 3 драйв барои дохил кардани маълумотҳоям. Ана ман 222 драйв дорам. 3943 ҷобаям дар худи ҳамин программаи драйв. Дар Россия 2067 ҷо, Московская область 95 ҷо, дар байни директору 667 ҷо, дар байни випо 300 ҷо. Ва кадом комёбиҳоро ман дорам, яъне ман директор ҳастам ва вип 9 ҳастама. Награда яъне ҳоло ягон мукофотҳо ҳене надорам. Акнун биёед бо дигар вкладкаҳояш ба дигар қисмаш ашно шавем. События ки дар омадем дар инҷо ба мо гуфта истодааст ки барои иштирок дар программа Faberlic Drive мо бояд ҳатман 100 балл бошем, то есть вип консультант бошем. Ва именно дар ҳамин қисми события ба мо яъне ҳамчун вазифа дода мешавад барои иҷро кардани он ва ҷамъ кардани драйвҳо. Акнун дар инҷа гуфтааст ки 25 драйв метиҳам барои он ки агар ки ман челленҷ оиди ягон продукти нақздидаам ёки беҳтаринам карда дар ВК онро гузорам то 26 марта. Ана инаш 100 драйв метиҳад барои оне ки агар ки ман дар ҳамин каталоги ҷорӣ 3 то туш харидорӣ намоям, ба ман 100 драйв метиҳад. Акнун 2 драйв барои ҳар як картаи мега аксия ки мо гирифтагем ва активировать кардагем, барои ҳар як тавай 2 драйв метиҳад. Ана ин 25 драйвам инам челленҷ аст, яъне мо яке аз ҳамин тушҳоро бояд нишон дода, яъне видео карда боз дар ВК гузорем ва аз хэштегҳо истифода барем. Ин стиральный порошок касе ки дар каталоги 300 балл кардагӣ аст, дар ин каталог метавонад яке аз ин порошокҳоро бепул гирад. Агар топ 100 дароем, дар инҷа 100 нафарое ки ҷойҳои беҳтарин ва дар ҷойҳои авваланд. Накум Таҷикистан, баъд Доғистон, инаш Монголия, инаш Волгоград, Челябинск, Волжск, Волгограда, Узбекистон ва ғайра. Ана инҷа рейтинг ки дар рейтинг яъне беҳтарин аст. Ҳамун Марьяна Умарова. Мана рейтинги ман ин дар ҷои худамон дар Московская яъне область ман дар дуюм ҷо ҳастам. Мана ин Биби Мариям 346 драйв доштааст, ман 222. Баъд аз ман бо ду каси дигар. Акнун биёед ман 25 драйв мехоҳам гирам. Контакт медароем. Создать запись ки зер кардам. Ҳозир ман публикатсия мекунам дар контакт. Акнун дар инҷа каме пост каме текст менависем. Текст тайёр дорам, скопировать мекунам. Ин дар бораи ҳамун челленҷ навистагиам ки супер челленҷ детской продукция Faberlic гуфта ва каме дар бораи Faberlic навистам. Ана ин видеое ки бо маҳсулотҳои кӯдаконаи Faberlic мо кардагӣ будем, ҳамна мегузорам. Ана ки гузоштам ва албатта мувофиқи шартҳои компания мо бояд хэштег, яъне ин калидкалимае ки бо ҳаминҳо мо ҳамин публикатсияҳое ки мо кардагем ёфта метавонем. Агар ки мо нависем допустим ҳозир 8 марта 8 марта с Faberlic, албатта ҳамин аломатам гузоштан дар кори шотка 8 март с Faberlic. Так ва хэштеги дигари
хэштеги дигари растем вместе. Наки навистем ва публикацияро равон мекунем, то есть опубликовать мекунем. Растем вместе. Ана тайёр видео, ана шуд опубликовать шуд. Акнун ҳамин публикацияро ман аз лента ҳам меёбам ва ман бояд ссилкаша копировать кунам. Мана ин сета нуқтачае ки аз унҷа даромадем, скопировать ссилкое ки зир кардам, ссилка копировать мешавад. Медароям ба ҳамун драйв, то есть ба личный кабинетам дар драйв, дар ҷои события буда ҳамун вазифаҳои додагишон. Ана инҷа ман ҳамин хэштегро ман истифода бурдам. Отправить ссылку, ссылка на пост ставить мекунем ва отправить. Тамом. Модератор гуфтааст ки модератор тафтиш мекунад, баъд ман ба 25 драйв гузаронда мешавад. Ман аллакай уже 222 драйв доштам, 247 драйв шуд. Ва агар ки ман дигар ҳам вазифаи хонагӣ иҷро кунам, мана награди ба ман хеле драйв дода, ман драйв ҷамъ карда метавонам. Ман агар история даромада бинем, мана 25 драйв ба ман доданд. Акнун гап дар бораи розыгрыше ки баргузор мегардад. Ҳозир через сайт медароям. Именно ҳамун главное меню, новости, компании новости ва дар ҳамин ҷо маълумот дар бораи ҳамун розыгрыше ки баргузор мегардад аз натиҷаҳои каталоги 4, 5 ва 6. Баъд аз каталоги 4, 5, 6 розыгрыш баргузор мегардад. Анакнун первый сезон гуфтагини гап ин ҳамун 3 каталог як сезон будааст. Анакнун дар давоми ҳамин 3 каталог, яъне каталоги 4, 5, 6 мо чӣ қадар ки драйв ҷамъоварӣ ки кардем ва драйвҳомон метавонад дар ҳамин розыгрыш иштирок кунад. Албатта мо бояд 100 балл кунем. Баъд барои ҳар як балли мо барои ҳар як драйви додагӣ мо, ҳар як драйви мо якта золатой драйв мешудааст, якта драйви тиллоӣ мешудааст. Барои ки мо ҳамин драйвҳои тиллоиро гирем, мо бояд, агар ки хоҳем ки бо бисёртар онҳоро гирем, мо бояд дар топ 100, то есть дар 100таи беҳтаринҳо дароем. Яъне агар ки мо аз 1 то 10 ҷой бошем, мо 10та драйв мегирем, аз 11 то 20 ҷой бошем 5та драйв тиллоӣ мегирем, аз 21 то 50 ҷой бошем 3 драйв мегирем, аз 51 то 100 ҷой бошем якта золатой драйв мегирем. Анакнун розыгрыш дар ҳамин давлатҳо баргузор мегардад, то есть иштирок карда метавонанд, баргузор намегардад, иштирок мекунанд. Розыгрыш 11 май мешавад аз натиҷаҳои каталоги 4, 5 ва 6. Ва дар ҳар як золатой драйв яктагӣ тӯҳфа дода мешавад. Агар ки ҳамун ҳар як драйв боз номер дода мешавад ки дар розыгрыш вай бозӣ мекунад. Ва агар ҳамун номер бурд кард, значит шумо сазовори ягон тӯҳфа мешавед. Яъне подаркаи якум ин вай путёвка Египет, 10та телефон, 10та ноутбук, 10та сертификати 1500 сомона барои харид дар Фаберлик, 100 сертификати 450 сомона, 500 сертификати 150 сомона, 1000 сертификати 75 сомона ва 5000 сертификати 45 сомона. Ино тӯҳфа аст. Ба шумо муваффақият. Ва драйвҳои акнун балл ҷамъ мекардем, акнун бояд драйв ҷамъ кунем ва ба шумо пешравиҳо ва драйвҳои зиёдро хоҳонам.